инсоният вақте ки сари ақл омад ҳамеша кӯшиш кардааст ки як шароити хуберо барои худ муҳайё созад ва баъдан вақте ки ақли мо комилтар шуд ин ҳама кӯшишу талошҳоро иқтисод ном ниҳоданд. иқтисод ҳам дар навбати худ ба гурӯҳҳо тақсимбандӣ гардид ва як бахши муҳими иқтисод ин хизматрасониҳои амонатӣ буд, яъне ба амонат додану гирифтани чизи арзишноке равона гардид. ин навбат мо дар мавриди ҳамин бахши иқтисод яъне хизматрасониҳои амонатӣ дар тоҷикистони соҳиби истиқлоламон хоҳем гуфт. барномаи мо фарогири фаъолият ва роҳи пурпечутоби амонатбонк аст ки таърихи фаъолияташ ба 134 сол мерасад. дар тамаддуни бостонии тоҷикӣ тиҷорат мавқеъу манзалати хоса дошт. ҳанӯз дар давраҳои хеле қадим ҳатто барвақттар аз аҳди сосониону сомониён тоҷикон дар баробари кори кишоварзиву чорводорӣ ва боғпарварӣ ба тиҷорат ҳам зиёд машғул мешуданд. чун бахши аъзами роҳи бузурги абрешим аз маҳаллоти тоҷикнишин мегузашт, тоҷирони тоҷик тавассути аспу уштур корвонҳои бузурге ташкил мекарданд ва молу колои худро то чину мочин ҳинду кишварҳои ҳавзаи баҳри миёназамин ва ҳатто то аврупо мебурданд. дар сарчашмаҳои таърихӣ дард шудааст ки то 2000 сол пеш ин масир осиёву аврупоро бо ҳам мепайваст. нахустин заминаҳои доду гирифти иқтисодии миллату халқиятҳои гуногуни олам тавассути ҳамин шоҳроҳи бузург имконпазир шудааст. яъне табодули пулу мол, доду гирифт ва савдову тиҷорат аз умқи таърих дар сарзамини мо сурат мегирифт. фаъол гардидани хизматрасонии амонатӣ дар осиёи марказӣ аз ҷумла тоҷикистон бошад ба соли 1885 рост меояд. нимаи дуюми асри 19 русияи подшоҳӣ намояндагӣ ва бахшҳои ташкилотҳои молиявии худро дар қаламрави осиёи миёна таъсис дод ки дар баробари дигар бонкҳо хазинаҳои амонатгузорӣ низ буданд. бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк чӣ гунае ки ҳамагон огаҳ ҳастанд, яке аз бонкҳои кӯҳан дар низоми бонкии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. аз рӯи он оморе ки ҳаст, оғози фаъолият ки аз солҳои 1885 аввалин хазинаи амонатгузорӣ дар ҳудуди имрӯзаи тоҷикистон оғоз гардидааст, имрӯз фаъолияти амонатбонкро 134 сол паҳогузорӣ мекунад. лекин ба он шаҳомат ва он бузургие ки имрӯз амонатбонк ҳаст, ҳама ин самараи солҳои соҳибистиқлолии кишвари мост. чунки чӣ гунае ки доимо роҳбари давлат, пешвои муаззами миллат иброз медоранд, солҳои оғози истиқлолият ҳатто дар хазинаи давлат маблағе вуҷуд надошт. дар вақти даврае ки дар хазинаи давлат маблағ вуҷуд дошта наметавонад, чӣ гуна метавонад дар хазинаи амонатбонк маблағе вуҷуд дошта бошад? аз ин лиҳоз мо якчанд биноҳои фарсудаи ҳамон замон доштему халос. аз соли 1975 ман корро дар кассаҳои амонатгузории ноҳияи вахш ба ҳайси мудири он корхона корро оғоз намудам. ма баъди ҳамин солҳои 94 ба кор омадам дар бонки амонатгузории минтақаи кӯло. ман як танҳо зан будам, сардори шӯъбаи қарзӣ. аз соли 1980 то соли 2004 мо роҳбари ҳамин банки шаҳри Кӯлоб кор кардем. фаъолияти кории ман дар амонатбанк аз соли 1975 оғоз гашт. баъд аз хатми донишгоҳи давлатии тоҷикистон бо роҳхат ман ба амонатбанки шӯъбаи 05 ҳозир, пештар давраи советӣ шӯъбаи 7433 гостротфиберкасса СССР Таҷикистон. ман дар соҳаи амонатбанк аз соли 1973 то соли 2012 кор карда будам. ҳозир дар нафақа мебошам. пеш даври мо кор мекардем, инқадар хел шароито набуд. ҳама шотор мекардем, аппарату ваҳо дастӣ буд, ҳар як ҳисоб китоб дастӣ буд. кадом филиал ки дароем ҳамашон бо компютеру ваҳо таъмин буда, нафақаҳои вақташро ҳамон месупоранд дар рӯзи вайбар. ҳозир бо корти пластикӣ пенсионеру пеш аз почта рафта мегирифтан очират шуда ҳамашон. ҳозир ҳама шароитҳои аз амонатбанк ҳамашон гифта нафақаҳошона раҳмат гуфта мекунанд. фаъолияти кории арӯзаи замони ҳозира нисбати солҳои гузашта муқоиса намоем ки ман дар соли 1974
با امانت بانک به کار در آمدم. در آن وقت کار بسیار مشکل بود. در آن سالها همه کارهای دستی به انجام داده می شدند. مثلا وقتی حسابات سالانه ما تا 1 و 2 شب کار می کردیم. حاضر باشد کار به واسطه تکنیک کامپیوتر خیلی آسان شده است. باید قید کنم که در اون دوره نه یگان تکنیک حسابکنی بود و نه یگان بیناهای حاضر زمانی خوب و زمانوی بود. در یک حالتی قریب که ناگوار هم گویم می شود که کار فعالیت می کردیم. بیناها فرسوده بودند. تکنیکای پولبری نبود. یک عذاب خطی ما پول می بردیم به کسه های قشلاق جای ها کار و زمین بود. در حقیقت در دوره که ما کار میکردیم مشکلی بسیار بودن. فقط حساب کتاب ما با واسطه یک شاتو بود که همون دوره پیش حساب کتابی ما با همون شات قدیم میشد. ما و پرورش بانک در همون کابینت خودم جای کاری خودم شات داشتم. هیچ چیزا نبود. همین حساب کتابایی که مثلا سالانه و نیم ساله میشد قریب 2 ماه 3 ماه کشوله میافت. یک بار ساخته نمیتونید شد. حاضر بسیار نقص شد که اکثریت ما در بینای همین درآمدگاه بانک امانتگذاری وارد میشویم. ما بسیار فخر میکنیم که این خیلی زنها زیاد شدن. زنهای زیبا بسیار نقص خدمت رسانی بلند دارن زنها. بیست سال مقدم در دیار بوستونی ما تاجیکستان رویدادی تاریخی به وقوع آمد که آن در تقدیر مردمی سرزمین کهن بنیادی ما تغییرات کلی را به وجود آورد. 9 سپتامبر سال 1991 در خریطه سیاسی جهان باز یک دولت جوان تاجیکستان صاحب استقلال و صاحب اختیار ارزی وجود کرد و این رویداد تاریخی بشارت آغاز مرحله نو و تازه در سمت اقتصادیات و اجتماعیات، فرهنگ و معارف خلاص در حیات ملت تاجیک گردید. همکنون قطار دیگر بانک‌های امانتگذاری جماهیر شوروی بعد پاش خوردن آن بانک دولتی امانتگذاری مهنتکشان جماهیر شوروی سوسیالیستی تاجیکستان مالکیت جمهوری تازه استقلال تاجیکستان گردید. ماه ینوری سال 1992 در زمینه بانک امانتگذاری مهنتکشان جمهوری تاجیکستان بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان تشکیل کرده شد و محض با شرافت صاحب استقلالی کشور بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک با تشبث بواسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان از 26 نوامبر سال 1998 درباره از نو تأسیس یابی بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان به بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان مقام بانک دولتی داده شده. امروز همچون بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک در سرتاسر جمهوری و خارج از آن شناخته می شود. باعث ذکر است که نزد امانت بانک همچون بانک دولتی بهر بهداشت حالت اجتماعی مملکت برطرف نمودن مشکل‌های رفرم‌های پولی نقشه‌های مشخصی گذاشته شده بود که خوشبختانه دوره به دوره این مشکل‌ها راه حل خود را یافتند. قید کردن به مورد است که بعد از برآورش پول ملی فعالیت بانک رو به انکشاف نهاد. نتیجه های فعالیت بانک نشان می دهند که هدف و نقشه های پیش بینی نموده بانک در دوره من بعد در تمام سمت های فعالیت عملی شده ایستادند. باعث خوشنودی است که در این مدت طولانی دایره عملیات های بانک خیلی وسیع شدند. امانت بانک چون همیشگی به خلق نزدیک و در خدمت عام بود، هست و خواهد ماند. امروز امانت بانک در نظام بانکی جمهوری تاجیکستان بانکی نظامساز و یکی از بانک‌های کلانترین جمهوری تاجیکستان به حساب می‌رود و با دارایی‌های زیاد از 4 میلیارد سومانی و سرمایه 425 میلیون سومانی امروز فعالیت کرده ایستاده است و دایره زیاد از 2 میلیون میزاجان امروز از خدمت رسانی بانکی امانت بانک استفاده می‌برند. همه ساله تنها فایز امانت‌هایی که امانت بانک به اهالی جمهوری تاجیکستان پرداخت می‌نماید نزدیک 100 میلیون سومانی را تشکیل می‌کند. قرض‌هایی که امروز امانت بانک به اقتصادیات کشور پیشنهاد کرده است، از چی به شخصان واقعی و چی به شخصان حقوقی
то дараҷае тавониста истодааст барои анҷом додани он ҳадафҳое ки имрӯз пешои муаззами миллат пеша гирифтааст. амонатбонк ҳамчун бонки давлат бо дороии васеи шабакаҳои худ ки ба ҳолати имрӯза 75 ва 546 адад марказҳои хизматрасонии бонкиро ташкил мекунад, дар қаламрави кишвар ҳатто дар дурдасттарин деҳоти он ба аҳолӣ хизматрасонии гуногуни бонкиро пешниҳод намуда истодааст. Ба ҳолати имрӯза дар муқоиса ба солҳои 2000 теъдоди марказҳои хизматрасонии амонатбанк 47 адад зиёд гардидааст. сармояи оиномавии бонк пурра аз ҳисоби захираҳои молиявии давлатӣ ташаккул ёфта. самтҳои асосии фаъолияти он аз ҷалби амонату пасандозҳои аҳолӣ, додани қарзҳо, кушодан ва пешбурди суратҳисобҳои бонкӣ, миёнаравӣ дар бозори пулӣ, хизматрасониҳои клирингӣ, ҳисоббаробаркунӣ ва интиқоли марбут ба воситаҳои пулӣ. инчунин хизматрасонӣ тавассути кортҳои пардохтии бонкӣ, хизматрасониҳои фосилавӣ аз ҷумла интернет бонкинг, бонкдории мобилӣ. дар партави дастгириҳои давлат доираи фаъолияти амонатбонк тадриҷан васеъ мегардад ва ҳарчи бештар паҳлӯҳои зиндагии мардумро фаро мегирад. яъне дар ҳар лаҳзаи зиндагӣ дастгириҳои ягона бонки амонатгузории ҷумҳурӣ эҳсос мешавад. салому алайкум. яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати бонк ин пешниҳоди қарзҳо, ҷудо намудани қарзҳо ба аҳолӣ, соҳибкорон ва корхонаҳо мебошад. агар ба маълумотҳои омори 10 соли охир мо назар андозем, дар ин самт амонатбонк барои додани қарзҳо ба шахсони воқеӣ, ҳуқуқӣ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад ки пеш аз ҳама ин маблағҳои қарзӣ барои рушди соҳаҳои саноату кишоварзӣ, сохтмон ва хизматрасонӣ, нақлиёт ва дигар соҳаҳои иқтисодии миллӣ равона гардидаанд. амонатбонк ҳамчун бонки давлатӣ маблағҳои қарзи имтиёзноки дар доираи барномаҳои махсуси давлатӣ барои рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ ҷудошударо дастрасии табақаҳои гуногуни аҳолӣ гардонида дар ин самт ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. ҳар нуқтаро бояд қайд намоем ки айни замон амонатбонк бо 15 бонкҳои хориҷи кишвар суратҳисобҳои муросилотӣ дорад. аз он ҷумла бо бонкҳои русия, бонкҳои ҷумҳурии қазоқистон, қирғизистон, ӯзбекистон ва ҷумҳурии мардумии чин суратҳисобҳои мукотибавӣ дорад ки ҳама рӯза ба воситаи ин суратҳисобҳо ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ гузаронида мешавад. агар дар қиёс ба соли 2008 гирем, қариб ки 16 маротиба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар амонатбонк афзудаанд. ин аз он дарак медиҳад ки эътимоди мизоҷон ба бонки мо рӯз ба рӯз зиёд шуда истодаанд. аз рӯзи таъсисёвии ҳамин амонатбонк ҳамчун банки давлатӣ эътироф шудан, масъулияти бонк дар назди мизоҷон ва дар назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дучанд мебошад ки ҳамчун бонки давлатӣ мардум бояд эътимоди хос дошта бошанд. вобаста ба ин эътимоди мардум ба бонки мо рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст. дар ҳолати сари вақт иҷро нанамудани ӯҳдадориҳо эътимоди мардум аз бонк коҳиш меёбад. ҳамзамон амонатбонк бо 8 низомҳои интиқолӣ ҳамкорӣ дорад. ба воситаи онҳо агар 9 моҳи ҳамин соли ҷориро бар инобат гирем, баробар ба 420 миллион доллари имиа штатҳои муттаҳидаи амрико ба мизоҷон маблағҳои интиқолиашонро дастрас намудааст ки ин нисбат ба соли гузашта 23.7% зиёд мебошад. яке аз манбаъҳои қарзҳои дарозмуддат дар бонк ба муштариён ин ҷалби ҳарчи бештари инвеститсияи хориҷӣ мебошад ки амонатбонк дар ин самт низ то имрӯз корҳои муайянеро ба анҷом расонидааст. амонатбонк имрӯз ҷумҳурии тоҷикистонро
дар иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкориҳои шанхай муаррифӣ мекунад. яъне ин барои мо як боварии калон аст ки бо амри бевоситаи президенти кишвар маҳз амонатбонк ҳамчун бонки давлатӣ вобаста карда шудааст дар иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкориҳои шанхай. ҳамасола мо ҷаласаҳои зиёд мегузаронем дар доираи ҳам роҳбарият, ҳам дар доираи мутахассисони мавзӯъҳои гуногун дар ин ё он давлат. ҳатто намояндагони дигар давлатҳо ба бонки мо ташриф меёранд ва муҳокимаронии масъалаҳоеро мекунем ки имрӯз мо дар якҷоягӣ дар кадом самтҳо метавонем ба иқтисодиёти кишвар мусоидат кунем ҳамчун бонк. дар доираи иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкориҳои шанхай амонатбонк тавонист ки бо бонкҳои аъзо бо бонки давлатии рушди хитой беш аз 6 созишномаи қарзӣ ба имзо расонад. имрӯз амонатбонк бо бонки миллӣ ва рушди иқтисодии ҷумҳурии ӯзбекистон ҳамкориҳои судманд дорад. бо бонки федератсияи русия внешэкономбонк ҳамкориҳои судманд дорад. ҳамчунин амонатбонк бо институти умумии ҷаҳонии бонкҳои амонатгузорӣ, бо бонки таҷдид ва рушди аврупо ва бо бонки рушди исломӣ ҳамкориҳои судманд низ ба роҳ мондааст. Государственный сберегательный банк Республики Таджикистан «Аманатбанк» – давний и надежный партнер Государственной корпорации развития ВБРФ. Наше сотрудничество с «Аманатбанк» динамично развивается по многим направлениям. Это и укрепление торгово-экономических связей Российской Федерации и Республики Таджикистан, и углубление сотрудничества в рамках так называемой Большой Евразии, Евразийского экономического сообщества и Шанхайской организации сотрудничества. В октябре текущего года председательство в межбанковском объединении ШОС перешло к ВБРФ. И главная задача ВБРФ в этой роли – содействие развитию перевода расчетов и кредитования на национальные валюты, а также стимулирование совместной работы Организации развития над проектами по строительству необходимой инфраструктуры. Мы рады, что в этой масштабной работе всегда можем положиться на нашего партнера Аманатбанк. Уважаемые коллеги с Государственного сберегательного банка Аманатбанк, в 2019 году РСК-банку выпала честь председательствовать в межбанковском объединении ШОС. В рамках межбанковского объединения ШОС мы провели колоссальную работу по различным мероприятиям, в том числе присоединение новых организаций в наше межбанковское объединение. Это была работа проделана не только нашим банком, а всем сообществом нашего объединения, в том числе и Аманатбанком. С Аманатбанком нас связывает тесная дружба, партнерство и долгосрочное сотрудничество. В рамках этого сотрудничества в этом году наши коллеги, сотрудники нашего банка, посетили Аманатбанк Таджикистан в рамках семинара. Кроме этого, мы подписали двустороннее соглашение с Аманатбанком о сотрудничестве. Эти события подтверждают наши хорошие дружественные отношения с Аманатбанком. С 2005 года, с момента создания Межбанковской объединенной организации МБО ШОС, мы сотрудничаем. Наше сотрудничество протекает в очень дружелюбной и взаимовыгодном русле. С момента создания у нас реализовано очень много проектов. В настоящее время товарооборот между нашими республиками составил 847 миллионов долларов США. Экспорт продукции и услуг в Республику Таджикистан составил 522 миллиона долларов США. В этой связи многолетний опыт нашего сотрудничества позволит реализовывать грандиозные инвестиционные проекты государственного масштаба. Желаю вам удачи! маврид ба зикр аст ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар маҷмӯъ аз оғози ҷалби сармоягузориҳо ба бонк ба иқтисодиёти кишвар 64,8 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ҷалб намудааст ки ин маблағҳо ба 9000 нафар соҳибкорон ҷудо карда шуда ва ба ин восита ба 82 адад лоиҳаҳои сармоягузорӣ маблағ гузорӣ шудааст. бо бонки исломии рушд деҳад муносибатҳои ҷолиб дорем ва қайд намудан дар кор аст ки ҳамаи маблағҳое ки мо ҷалб кардем инчунин дар манотиқи кишвар ҷойгир кардем ва хусусан ҳаминро мо ҳаракат кардем ки дастрас намоем ба занҳо. барои чӣ? барое ки боз ҳамин ролашон зиёд шад. охирон як гурӯҳи корие ки омада буданд коршиносҳо аз бонки исломии рушд бо як ҳаловате аз тоҷикистон рафтанд. бинобар он ки мо дар ваҳдат рафта дар шаҳри ваҳдат, дар шаҳри норак,
дар ёвон мо ҳамон лоиҳое ки амалӣ карда истодаем нишон додем. Бовар кунед, як хурсандиовар он буд ки вайҳо дар ҳайрат монданд ки чӣ қадар занҳои мо дар ҳамин раванд сару кор мегиранд, чӣ хеле қарз мегиранд ва ҳамона сари вақт пардохт карда истодаанд. аз соли 2007 мо бо бонки давлатии рушди хитоӣ ҳамкорӣ дорем ва дар заминаи созишномаҳои бо ин бонк басташуда маблағҳои қарзии имтиёзнок ҷалб гардидаанд ки бевосита барои инкишофи соҳаи саноат ва соҳаи кишоварзии мамлакат бо фоизҳои нисбатан пасттар ҷудо шудаанд. аз ҷумла ба соҳаи саноат 34%, ба соҳаи кишоварзӣ 25% ва боқӣ монда 41% дигари он барои рушди соҳибкории хурду миёна, бахусус барои соҳибкорони ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон ҷудо гардиданд. мо дар бонк маҳсулотҳои қарзи имтиёзнок таҳия кардем ки таҳти 18% солона барои рушди, барои ноил шудан ба ҳадафҳои дар барномаву стратегияҳои давлатӣ қайд гардида пешниҳод карда мешаванд. Якум шуда бояд қайд намуд Амонатбанк, мо ба 4000 занҳои хонанишин ки дар деҳот мо ҷудо намудем маблағҳо ки вайҳо ҳамин ҳамаи ҳунарҳое ки доранд, зардӯзӣ аст, ҷуробофӣ ҳаст, либосдӯзӣ аст, чие ки набошад, ҳамин масъалаҳое ки вайҳо тавонанд ки ҳаминҳо амалӣ намоянд. Яъне худашонро ин лоиҳа зиёд намудани буҷети ҳар як оила ба ҳисоб меравад, яъне зан дар хона ҳам шинад, тарбияи фарзандам бошад, дар баробари ин метавонад ки ҳунарҳои худашонро ба савдо гузоранд, ба фурӯш бароранд. Яъне дар ҳамин равандам Амонатбанк, яъне ин лоиҳаи иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад. Мо роли худамонро низ бозидем ки чӣ хел дида истоем ки ана соли 2019-2021 инам соли сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шудааст ва мо ҳозир ҳам дар ҳамин раванд кор карда истодаем. бо мақсади шароити мусоид фароҳам овардан ба сайёҳон ва ҷалби сармоягузорони хориҷӣ тибқи эълони соли 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва бобати дастрасии ҳамаҷонибаи мизоҷону сайёҳон ба хизматрасониҳои бонкӣ дар давоми 9 моҳи фаъолияти бонк 150 адад ё 27% марказҳои хизматрасониҳои бонкӣ ба шафати роҳҳои байналмилалӣ дохили маркази савдову бозорҳо ва чорроҳаҳо кӯчонида шуданд ки ин ба самаранок гардонии фаъолият ва ҳам барои фароҳам овардани шароитҳои мусоид барои мизоҷон асос гузошта ин иқдом то ҳанӯз давом дорад. наздики 280 банкоматҳои Амонатбонк, зиёда аз 1700 посттерминалҳо чӣ дар ин воҳидҳои сохтории мо, чӣ дар мағозаву дигар марказҳои савдо насб карда шуданд ки онҳо метавонанд тавассути кортҳои бонкии худ аз ин марказҳо, аз ин нуқтаҳо хизматрасонии бонкии худро анҷом диҳанд. яъне вобаста ба оне ки асри 21 аст, асри технологияи муосир аст, Амонатбонк низ ҳамқадами замон аст ва то ҳадди тавониста истодааст ки хизматрасониҳои муосир, хизматрасониҳои фосилавӣ ба аҳолӣ пешкаш кунад, то ин ки ҳам то андозае тавонад ки ба мардум хизматрасонии хуб баромонад. аз тарафи дигар дар ҳамон сиёсате ки маблағҳои ғайринақдӣ бояд бештар карда шавад ва чӣ қадаре тавонем гардиши маблағҳои нақдӣ аз бозор кам карда шавад, дар ин самнӣ мусоидат мекунад. илова бар ин таи 2 соли охир шумораи 150 адад ва ё 27% марказҳои хизматрасонии бонкии Амонатбонк ки мавқеи ҷойгиршавии онҳо барои аҳолӣ дастнорас буд ва ё ки натиҷаи фаъолияти онҳо, самарокии фаъолияти онҳо ба талаботот ҷавобгона буд, бо назардошти зичии аҳолӣ ба ҷойҳои муносиб ва шафати шоҳроҳҳо кӯчонида шуданд.
мақсади фароҳам овардани шароит ва истифодабарии шаҳрвандон аз хизматрасониҳои бонкӣ дар вақтҳои баъди корӣ 12 адад хазинаҳои бегоҳи шабонарӯзӣ дар ноҳияҳои исмоили Сомонӣ, Шоҳмансур ва Фирдавсии шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хоруғ ва ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ фаъолият намуда истодаанд. дар хазинаҳои бегоҳи шабонарӯзӣ иҷрои амалиётҳои қабули маблағҳои коммуналӣ, мубодилаи асъор ва интиқоли маблағҳо ба роҳ монда шуда, аҳолии кишвар аз хизматрасониҳои онҳо ҳамаҷониба истифода мебаранд. айни замон дар амонатбонк наздики 1100 зан фаъолият дорад ки 42.4% шумораи умумии кормандони бонкро ташкил медиҳад. ин ҳадди ниҳоӣ набудааст ва талошҳо барои ба ҳадди 70% расонидани кормандонзанон дар назар аст. ҳамчунин раванди аз ҳисоби занҳо таъин намудани роҳбарони намояндагиҳои бонк дар маҳалҳо бо маром идома дорад. яке аз супоришҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат мудом дар ҷаласаҳои васеъ, махсусан дар ҷаласае ки рӯзи 10 майи соли ҷорӣ бо иштироки тамоми намояндагони мақомоти андоз, гумрук, молия, сармоягузорӣ ва бонкҳо шуда гузашта буд, таъкид бар он доштанд ки бештар дар низоми бонкӣ бештар занҳо ба кор ҷалб карда шаванд ва ин иқдомро мо низ дастгирӣ мекунем ва дар партави суханронӣ ё супоришҳои бевоситаи роҳбари давлат, роҳбарияти имрӯзаи амонатбонк ба ин диққати махсус додааст ва имрӯз зиёда аз 40% кормандони низоми амонатбонкро занҳо ташкил мекунанд. танҳо агар соли 10 моҳи соли 2019-ро гирем, мо 201 нафар корманди нав, кормандони ҷавон тавассути озмунҳо ба кор қабул кардаем, ки аз ҳамин 120 нафар ё 60% ҳаминҳоро занҳо ташкил мекунанд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомали Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани мақоми зани тоҷик ба вазифаҳои роҳбарикунанда пешниҳод намудани онҳо, дастгирии занони соҳибкор, ба шуғл фаро гирифтани занҳои хонашин, рушди ҳунарҳои мардумӣ, инчунин ҷудо намудани квотаҳои президентӣ ба духтарони навоҳии дурудаст Кӯҳистон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуд. ин буд ки бонувони кишварамон дар радифи рисолати модарӣ дар баробари мардон номуси ватандориро ба дӯш гирифта дар соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа ва давлат ғайратмандона фаъолият доранд. бо ташаббусҳои созандаи худ баҳри боз ҳам ободу зебо гардондани ин ватани азизу маҳбубамон нақши муассир мегузоранд. шурӯъ аз моҳи августи соли 2007 бо амри президенти кишвар муҳтарам Эмомали Раҳмон, амонатбонк сарпарастии ҳамешагии мактабпарваришгоҳ барои ятимону бепарасторони рақами 1 ноҳияи рӯдакиро бар уҳда дошта, давоми 12 сол дар ҳама ҷашну идҳои маросимиву давлатӣ ба ин даргоҳи таълимӣ кӯмак мерасонад. амонатбонк бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониши назариявии кормандон ва таҷрибаи амалии истифодабарии техникаву технологияҳои муосири бонкӣ ба меъёрҳои байналхалқӣ асос ёфта, маркази таълимӣ барои омӯзонидан ва бозомӯзонидани мутахассисони бонкро дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо шароити хуби кориву истироҳатӣ омода намудааст. шаклҳои асосии таълим ки дар марказ истифода мешавад, ин маърузаву баромадҳо, семинарҳо, мисҳои мудаввар, конфронс ва дигар шаклҳои усули таълими замонавӣ мебошад, ки барои гузаронидани онҳо мутахассисони варзидаи бонк, омӯзгорону мураббиёни ватанӣ ва хориҷӣ ҷалб карда мешаванд. феълан қисмати зиёди фаъолияти марказҳои хизматрасонии бонкиро дар амонатбонк ҷавонон пеш мебаранд. аз ҷумла дар 9 моҳи соли ҷорӣ аз 753 нафар кормандони дар марказҳои хизматрасонии бонкӣ фаъолият дошта, сину соли аз 20 то 40 сола 415 нафар ва ё 55%-ро ташкил медиҳад. дар самти ҷалби ҳарчи бештари бонувон ба кор дар низоми бонкӣ, ба хусус марказҳои хизматрасонии бонкӣ, шумораи занон ба 247 нафар расидааст.
дар доираи иттиҳоди байнибонкӣ амонатбонк ёддошти тафоҳум бо бонки давлатии рушди хитой низ ба имзо расонидааст, ки аз соли 2009 беш аз 16 нафар дар донишгоҳҳои бонуфузи ҷумҳурии мардумии чин барои омӯхтани забони хитоӣ ҷалб гардиданд. аксари онҳо донишгоҳҳоро бо сари баланд хатм намуда имрӯз бо мақсади рушди ҳамкориҳои дуҷониба бо бонки давлатии рушди хитой дар амонатбонк адои вазифа намуда истодаанд. чӣ гуное ки маълум аст ба ҳамагон бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк ба дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат барои тарбияи мутахассисони ҷавон ва забондонии онҳо дар стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқат кардани мутахассисон курсҳои омӯзишии зиёд ташкил кардааст, ки ҳам дар дохили кишвар ва инчунин дар хориҷи кишвар. инчунин шахсан худи ман аз тарафи бонки давлатӣ таҳсилро дар хориҷи кишвар идома додагӣ ҳастам. дар донишгоҳи шандон дар ҳамин коллеҷ таҳсил мекардам. 2 сол забономӯзӣ буд. мақсади асосии мо баъд аз хатми таҳсил ҳамкориҳои дуҷониба байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии хитой боз ҳам зич шавад ва дастгирӣ ба самти соҳибкорӣ, дастгирӣ ба мардум дар ҳамаи самтҳо барои рушди иқтисоди кишвар, ки ин мешавад фаҷанҷинҷи, яъне ки рушди иқтисодиёт, як саҳми худро гузорем. таъмини давра ба давра марказҳои хизматрасонии бонкӣ бо таҷҳизоти зарурии корӣ имконият дод ки сифати хизматрасониҳо ва самаранокии фаъолияти онҳо беҳтар гардад. ин аст ки саҳми маркази хизматрасонии бонкӣ дар фаъолияти бонк махсусан дар самти интиқоли маблағҳои беруни кишвар 70.2%, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 55%, интиқоли дохили кишвар дастрас 37.5%, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 69%, қабули маблағҳои коммуналӣ 34.3%, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 22% ва ҷалби пасандозҳои аҳолӣ 26.9%, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 11% зиёдшавӣ ба назар мерасад. вобаста ба он нафақахӯрони барҷомондае ки аз хонаҳо берун намераванд, махсусан бозрас курьерҳо ташкил кардем, ки онҳо бояд ки хона ба хона нафақаи мардум тақсим кунанд ва бинобар сабабе ки дар бино дар марказҳои хизматрасонӣ нафарони дигар бошад, воҳидҳои кории иловагӣ тайёр кардем, омода кардем, пешниҳод кардем, ки онҳо 8 соати корӣ бояд дар ҷойҳои корӣ бошанд ва ба мардум хизмат расонӣ кунанд. аз ин лиҳоз маҳз ҳамин чиз сабаб шуд ки маҳз нишондиҳандаҳои иқтисодии марказҳои хизматрасонии бонкӣ дар соли 2019 хеле беҳтар шуданд. чи аз ҷиҳати пардохт кардани маблағҳои интиқолӣ, чи аз ҷиҳати қабули маблағҳои андозу пардохтҳои нафақа саривақтӣ, нишондиҳандаҳоиҳо ба маротиб боло рафтанд ва дар оянда низ ин иқдом идома меёбад ва мо маблағҳо пайдо мекунем, то ин ки бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, филиалҳои он, марказҳои хизматрасонии он бояд ки ба ҳамин мақоми давлатӣ будан бояд мутобиқ бошанд ва зебо бошанд ва дар хизмати мардум бошанд. барои корманди маркази хизматрасонии бонкӣ арзишҳои болотарин ин шараф, эътибор, обрӯ, виҷдон, дониш, маҳорати касбӣ ва обрӯи нуфузи бонк мебошад. ҳар як корманди маркази хизматрасонии бонкӣ бо дасту нияти пок уҳдадории вазифавии худро бо сари баланд иҷро намуда, обрӯи нуфузи бонкро дар низоми бонкии кишварамон боз ҳам мустаҳкамтар мегардонад. бонки давлатии амонатгузории тоҷикистон амонатбонк ягона муассисаи молиявии кишвар аст ки навгониҳои замони муосирро дар амал татбиқ намудааст. интернет бонкинг, кортҳои бонкӣ, амалиётҳои бонкнотӣ, пост терминал ва даҳо хизматрасониҳои дигар кори амонатдорони тоҷикистонро хеле осону шаффоф гардонид.
امروز اقتدارهای اطلاعاتی بانک خیلی پرقوت بوده. در تناسب تاریخ اول انکشاف یکی از دستاوردهای امروزه خودی مرکزی پروسسینگی کارت ملی نظام پرداخت کارت ملی است که در ابتدای پیدایش در اختیار بانک ملی بود. بعداً آن را با یک قرار مخصوص به اختیار امانت بانک واگذار نمودند، چون که اکثر کارت‌های بانک از طریق امانت بانک انتشار شده بودند. این هم باشد طبقه نفقه‌گیران، لایحه مزد مهنت کارمندان تشکیلات، مؤسسه‌های دولتی، تشکیلات و مؤسسه‌های بخش خصوصی. امروز امانت بانک تصمیم گرفته است کتابچه امانتی را با کارت‌های پرداختی بانکی عوض نماید. الکی مرحله یکم پس سر شده است. ما قسمت مزاجی خود را با کارت‌های بانکی تامین کردیم. البته این هم باز هم با مقصدی اون کرده می شود که به مزاجان باز هم دسترسی قلایتر شود به مبلغ‌های خود و امکانیت پیدا کنند که طریق شبکه‌های امانت بانک عموما نظام بانکی مبلغ‌های در پس انداز داشته خود را دسترسی کنند. قید کردن به مورد است که تشکیل نمودن نظام کارت ملی این یک صحیفه نو است و یک عنصر تکان دهنده نهایت جدی است در حیات مالیوی اقتصادی جمهوری تاجیکستان، زیرا بعداً در زمینه این دیگر تشکیلات ها به آن شامل گشتند و خدمت رسانی های نوی فاصلوی خود را با میزاجان وابسته به امکانات های دسترسی فاصلوی و صورت حساب های میزاجان پیشنهاد کردن گرفتند. باعث به یادآوری است که امروز همه تشکیلات‌های قرضی جمهوری تاجیکستان چی تشکیلات‌های میکروکردیتی از منبع‌های مرکزی پروسسینگی امانت بانک استفاده می‌برند. امانت بانک همچون در طول تاریخ رشد پایه‌گذاری یک چند بیلینگ های نظام های حساب برابر کنیم با تشکیلات های خدمت رسان است، از جمله برق، آب، خدمت های کمونالی، زمینه اساسی رو در بانک داشته بود، در امانت بانک داشته بود که توسط امروز چون قید شده بود دیگر تشکیلات های قرضی هم بی‌واسطه از اینجا استفاده میبرند. یعنی ما با این وسیله تطبیق یک چند قرارها قانونهای حکومت جمهوری تاجیکستان را پایه‌گذاری کردیم. از جمله فرض کنیم در قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره برنامه دولتی رشد تکنولوژی اطلاعاتی کمیسیونی در جمهوری تاجیکستان چی برای سال 14 18 بود و ادامه اون انکون از سال 18 تا 2020 است که در اونجا علاقه طلبات و نسبت تکنولوژی اطلاعاتی بانکی در سطح دیگرتر براه گذاشته شدند. این اکنون نه تنها عبارت است از یک کامپیوتر، پرینتر، مودم، در اصل یک محیط تطبیق این قرارها یک محیط خدمت رسانی الکترونی را تقاضا می نماید. میزاج علاقه اختیاردار است که امروز بانک بیاید بیوسته با خزینه دار بیوسته با محاسب رو برو شود یا میتوند که از واسطه های دیگری محاسب فاصلوی خودش استفاده برد، خدمت رسانیش انجام دهد، وقتش رو برد کند، نوبت پایی نکند و دیگر مشکلی هایی که در زبان معاصر علاقه اینا مشکلی حساب میشن. اصلا در تاریخ اولای بانک ها این مشکلی نبود آمدن پیش بانک، این بیوسته یک گویم لذت بود، یک قسمت حیات بود که میزاج با بانک می آمد و خدمت رسانیش میکرد. امروز علاقه دیگر است. باید قید نمود که طول این سالها نوابسته به تأثیر منفی عامل‌های بیرونه و تا امروز ادامه داشتن آن، امانت بانک همه ساله با نتیجه‌های مثبت فعالیت خود را ادامه داده ایستاده است. سرمایه خود را از این حساب زیاد نموده به سنه 30 سپتامبر سال 2019 421 میلیون سامانی را تشکیل داده است که نسبت به سال 2000 280 مرتبه زیاد می باشد. همزمان با این بانک در 10 سال فعالیت از روی نتیجه فعالیت خود به اندازه 469 میلیون سامانی در غنی گردانیدن بودجه دولت سهمگذاری نموده است که 169 میلیون سامانی
انداز از فایده می باشد. از جمله در سال 2019 بانک از روی فعالیت خود به اندازه 57.7 میلیون سومانی انداز و پرداخت‌های حتمی را به بودجه دولت پرداخت نموده است که نسبت به همین دوره سال 2018 5.7 میلیون سومانی یا به اندازه 53% زیاد می باشد. از جمله انداز از فایده 2.3 میلیون سومانی را تشکیل نموده است که در مقایسه با همین دوره سال 2018 14.5% زیاد است. سیاست فایزی یکی از قسمت‌های مرکزی سیاست بانکی به حساب می‌رود. در این سمت نیز در دایره دستور و سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان طول 4 سال اخیر با قرارهای دخلدار ریاست بانک 4 مرتبه معیار فایزهای قرض‌ها تجدید گردیدند که هر دفعه با نظرداشت پس‌شوی معیارهای فایزی به چشم می‌رسد. اگر ما با معلومات آماری رو بیاریم، معیار فایز قرض‌های استعمالی معیشی طی 3 سال اخیر به اندازه 11%، معیار فایزی قرض‌های استعمالی به ساحه صنعت کشاورزی به اندازه 10%، معیار فایزی قرض‌ها به دیگر ساحه‌های اقتصادی ملی به خصوص به ساحه تجارت 8 بند فایزی پس گردیدند. حکومت تاجیکستان صنعت کنونی کشور را تنها پس از 27 سال صاحب استقلالی هدف 4 استراتژی اعلان نمود. چرا؟ اندیشمندان میگویند که استراتژی دولتداری ملی رشد اقتصادیات را مرحله به مرحله عملی میکند. یعنی سراول ما برای انکشاف ساحه صنعت زمینه مهیا کردیم، از جمله راه ساختیم، اقتدارهای انرژتیکی را استوار نمودیم و پرابلم رقم 1 اجتماعی امنیت غذایی را تامین کردیم. هدف مرحله بعدی فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگی برای مردم است و این کار به پیشرفت با سرعت صنعت که اقتصادیات جهان در پایه آن می ایستد ناممکن بوده است. سهم مؤسسه‌های مالی از جمله بانک در تطبیق این هدف خیلی زیاد ارزیابی می گردد. این روزها یکی از هدف‌های مهم این صنعت کنونی با سرعت کشور است و ما نیز تصمیم گرفتیم که در این سمت فعالیت را جانو کنیم و آن قرض‌هایی که به اهالی یا که به شخصان حقوقی پیشنهاد کرده می شود باید که بی‌واسطه به صنعت کنونی کشور روانه کرده شود. صنعت کنونی کشور به ما چی می‌دهد؟ این تا یک اندازه تأمین جای‌های کاری نو، عملی نمودن برنامه حکومتی، یعنی که 3 سال محصولات‌های واردات عوض کننده و تا یک اندازه این مساعدت می‌کند برای نگه داشتن قرب پول ملی در داخل کشور، چون که وابستگی کشور از خارج از بین می رود. چگونه که محصولات در داخل کشور بیشتر استحصال کرده شود، این تامیناتی اهالی با محصولات خودی می شود و به همین اندازه اسعار از کشور بیرون نمی رود. اسعار از کشور بیرون که نرفت، این می تواند با تنظیم قرب پول ملی مساعدت کند. امانت بانک در سمت صنعت کنونی با سرعت مملکت نقش باریز دارد. از جمله دستگیری مالیوی بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک با کارخانه جمعیتی دارای مسئولیتش محدود فرمتکس، شرکت یاقوت 2000، کارخانه نورد آزیا متال، فابریکه مرغ پروری و دهها کارگاه‌های استحصالی دیگر دلیل این گفته هاست. کارخانه جمعیتی دارای مسئولیتش محدود فرمتکس ناحیه دنقره اساساً پخته پس‌صفت را کار کرد نموده بدون استفاده خلار طریق تکنولوژی معاصر از آن پخته گیگراسکوپی سفید کرده شده و دیگر نامگوی محصولات طبی آماده می نماید. کارخانه استحصالی فرمتکس سال 2018 با حضور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان آغاز رسمی بخشید. برای بنیادی مرحله دویم کارخانه سنگ اساس گذاشته شد. این چنین برای بنیادی مرحله دوم مهلت در 1 سال مهلت ساختن کارخانه بود. ما برای همین هم قرض امانت بانک، قرض دولتی بانک امانت بانک قرض دولتی رو جلب کردیم و خیلی که میبینید امروز کارخانه پره در حالت انجامیابی است
ва таҷҳизотҳо пурра ворид гардиданд, чӣ дар корхонаи истеҳсоли бинтҳои тиббӣ ва коргоҳи дузандагӣ бо машинаҳои курпадузӣ пурра таҷҳизотҳо имрӯз ворид гаштанд, танзим шуда истоданд. умед аст ки дар рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад. корхонаи норд азия металли ноҳияи спитамени вилояти суғд бошад фаъолияти худро аз соли 2014 ин ҷониб ба роҳ монда танҳо дар 5 моҳи соли равон ба маблағи беш аз 393 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол кардааст. норд азия металл дорои потенсиали истеҳсолии калон барои истеҳсоли қубурҳои мурабба, росткунҷа ва даврашакли дорои диаметр ва ғафсии гуногун аст. айни замон корхона метавонад дар як сол то 60 000 тонна маҳсулоти истеҳсолӣ намояд. ширкати норд азия металл ки воқеъ дар ноҳияи спитамен ҷойгир шудааст, бо истеҳсоли маҳсулотҳои сохтмонӣ, қубурҳо ва профилҳои металлӣ машғул мебошад. ширкат ҳар моҳ ки аз хориҷи кишвар ашёи хоми худро ворид мекунад, барои ба расмиятдории гумрукӣ аз ҳамин қарзи бонкии амонатбонк истифода мебарад. соли 5 сол аст ки ширкати мо бо бонки давлати амонатии амонатбонк ҳамкорӣ зич дорад ва он хизматрасоние ки амонатбонк барои мо мерасонад барои соҳибкорони ватанӣ хеле қулай аст. ширкати ёқут 2000 низ дар ҳамкорӣ бо бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк фаъолияташро ба роҳ монда дар самти саноатикунонӣ бо суръати мамлакат нақши бориз дорад. дар роҳи рушду намӯи корхонаҳои саноатӣ нақши бонки давлатии амонатгузории амонатбанк хеле зиёд мебошад, чунки қарзҳои дарозмуддати имтиёзноке ки мо аз он ҷо мегирифтем ва барои рушду намӯи мебаъдаи фаъолияти корхона масраф мекардем ва корхонаи саноатии дузандагии худро бо техника, технология ва таҷҳизотҳои нави ҳозиразамон таъмин карда тавонистем, ки он пеш аз ҳама сабаби зиёд шудани теъдоди фармоишҳо ва зиёд шудани шумораи маҳсулоти ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалиро эҷод карда тавонем. соли 2019 барои аҳли кормандони амонатбонк соли хотирмон ва пур аз дастовардҳои соҳавӣ гардид. дар асоси қарори ҳайати мушовараи кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 сентябри соли 2019 бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк барои иҷрои софдилонаи қонунгузории андоз саҳми арзанда дар рушди иқтисодиёт ва буҷети давлатӣ андозсупорондаи беҳтарини соли 2019 интихоб шудааст. ҳамзамон 18 декабри соли равон амонатбонк дар озмуни ҷумҳуриявии қуллаи шараф бренди сол 2019 иштирок намуда барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасониҳои бонкӣ ва татбиқи сиёсати пулӣ ва хизматрасонии муосир дар байни бонкҳо сазовори ҷоизаи тиллоии бренди сол 2019 гардид. инчунин аз тарафи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба раёсати бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дипломи дараҷаи аввал ва ифтихорномаи маҷлиси намояндагонро тақдим намуданд. дар асоси талаботи озмун ҷадвали исму насаби бонувон ки дар мақомоти гуногуни давлатӣ вазорату идораҳо мақомоти иҷроия суд бонкҳо фаъолияти пурсамар доранд дастрас гардида мақомоте ки дар он теъдоди бонувон аз шумораи хизматчиёни давлатӣ ва фаъол зиёданд бо диплом ва армуғонҳои пулӣ қадрдонӣ шуданд. бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк ки дар он 1150 нафар бонувон кору фаъолияти пурсамар доранд бо ишғоли ҷойи аввал сазовори дипломи дараҷаи 1 ин озмун гардид. 17 декабри соли 2019 барои кормандони амонатбонк рӯзи таърихӣ ва фаромӯшнопазир гардид. дар ин рӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар хиёбони рӯдакии пойтахт бинои нави бонки давлатии амонатгузории тоҷикистон амонатбонкро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд.
сарвари давлат бо шароити корӣ ва имкониятҳои иншооти нав аз наздик шинос шуда бо кормандони он суҳбати самимӣ анҷом доданд. тавре иттилоъ дода шуд бинои нави амонатбонк бо дар назардошти талаботи муосир бунёд ёфта дар ҳудуди он шароити замонавии кор ва хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. От лица РСК банка мы хотим поздравить наших коллег с Аманатбанка с этим знаменательным событием, открытием штаб-квартиры новой, и желаем вам успехов. Надеемся, что в новом здании у вас будут реализовываться новые масштабные проекты, финансироваться государственно значимые проекты, и Аманатбанк будет достигать следующего уровня финансовых высот. Желаем всем хорошего времяпровождения и удачи. ВБРФ поздравляет Государственный сберегательный банк Республики Таджикистан Аманатбанк с открытием нового здания штаб-квартиры и желает всемирных успехов в развитии экономики Республики Таджикистан. Уважаемые партнеры, от лица Банка развития Казахстана торжественно поздравляю вас с открытием уникального сооружения штаб-квартиры Государственного сберегательного банка Аманатбанк. Желаю вам легкого ведения бизнеса в этом офисе, грандиозных проектов, а также реализации государственных программ. All staff of State Savings Bank of Republic of Tajikistan, Amanaatbank, every day trying to improve, to increase more investment from foreign banks, and we are trying to find our place at the international relation level, and we want to become one of the most and modern bank all over the world. Мы молодые специалисты банка, пытаемся всегда расширять наше сотрудничество с банками-партнерами не только внутри страны, но и за рубежом, расширять сотрудничество с международными финансовыми институтами и всегда вносить посильный вклад банка в развитие нашей экономики. 我们希望年轻的工作人，就是我们以前学过了，在中国国着，然后我回国，在这希望现在和中国国家开发银行和塔吉克储蓄银行，就是阿莫纳邦，以后我们一起走，也是我们合作倡的，我们一起走，美好明天，没有贫穷。 امروز امانتبانک توسط 546 عدد خدمت‌رسانی‌های بانکی و 75 فیلیال با 3000 کارمند و زیاده از 19000 کارخانه و تشکیلات و 776,000 نفر نفقه‌گیران مقامات حفظ اجتماعی اهالی و حفظ حقوق، زیاده از 1.6 میلیون پسندازگزار خدمت‌رسانی می‌نماید. با توجه به اینکه تاجیکستان دولت اجتماعی است، تخمین زده می شود که من بعد نیز بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک فعالیتش را باز هم گسترش می دهد، زیرا امانت بانک یک شاخه مهمی تامین کننده خواسته ها و برنامه و هدف های اجتماعی دولت است و فعالیتش تحت نظارت جدی اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان قرار دارد.